ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон маҳсул, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот ҷат дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунен. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор астаи роӣ кардан дута сечкаҳои абёни роӣ кардагаа ки Opel Astra F дар кузифи хетчбек роӣ кардан, тангенои барои мусофикашӣ аст. дӯстони азиз, Opel Zafira роӣ кардан, Toyota Camry 2 ВАЗ 21014, Daewoo Nexi бо нархи арзон, Toyota Fielder ва Opel Sedan ва дигаран мошиное ки бо нархҳои арзон бо мо роӣ кардан ки мо пешкаштон мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари насе ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим, мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем ва курси имрӯза бошад 114 сомонӣ аст. навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф, ба умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. якум мошини фурӯшии имрӯза аст баъдрон ки Opel Astra F аст ки дар кузифи хетчбек срочна соли 46-1997 аст ки сӯзишфириш бензини холӣ. объем мотори 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷа дорад, балонош мега созаи хадавой дорад, чихол дорад. дӯстон азиз, мотор мега дар расход надорад. дӯстон азиз, тарафи ростиш як чашкаш мега не ки варӣ дорад, дигар моториш 100%, як тарафаш чашкаш мега варӣ дорад, мотор мега беҳтарӣ, чихол дорад, хадавой кардагӣ, балон нав ва яксола ҳуҷҷатам дорад, салоншам тозакай. нархи мошина мега 33 та мегем, бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. промои рақамҳои мегафони Тоҷикистон ва WhatsApp ҳам доранд. кадоми шумо ки мехаред метавонед аз ҳамин рақамҳо бештари маълумотша гирен. 33 та бо нархш мега, ай нархш бо ай гуфтагишон ягон сум муомила мешавад. маҳраматсон азиз, срочнай бо кунед қатишон муомила кунед. хоб шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад дар рақамҳои боло буда 20 та сурат маълумотро роӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкҳоро гузорем, фаромӯш накунед. дӯстон азиз, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон ки Opel Zafira аст ки соли 46-2000 сол аст ки сӯзишфириш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 та балонаи ҳолати корӣ, салон тоза. дӯстон азиз, хали светои металлни света аст. срочна мошин фурӯхта мешавад бо нархи 55 сомонӣ ки боз муомила ва савдош дар назди капоти мошин. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. омада мега аз пеш бирем махбут оншид бо арзон мекунем. мошин чанд қайки дасти як одамда гаштесай. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, ахираш 06, дуюмаш рақамҳои Россия промои WhatsApp дорад. як та рақамҳои Тоҷикистон, та рақамҳои Россия 2000 сол, нархи мошин 55 та, муомила ва савдош дар назди капоти мошин, бензини холияи мошин мегад чоткай. ягон саволо иловагӣ, ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, аз ҳамин рақамҳо поёмода маромад занг зада худатон бо гирен. дӯстони азиз, ягон маркаи мошин ба шумо лозима, дар комментари нависед. агар ки мо ёфтем аз фурӯшондаҳо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдрон ки сечка соли 46-1994 аст ки неки мошина полни солҳои 98 объёмни кардагиам баъдрон. мошин чотка.
خب соли барои 6-1994 сӯзишфурӯши газ бензин объем мотораш 8 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин чихолҳои нав задагӣ, баллон пачка, хадавои нав кардагӣ, 1 сола ҳуҷҷат, 2 электропакет, 4 диска дӯстон азиз, мошинча мега чотка. нархи мошина мега 48 мегӯям, бо арзон ҳам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Якумаш рақамҳои мегафон ахираш 65 дастии WhatsApp дорад. дуюмаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 13 WhatsApp дорад. Кадоми шумо ки мехаред аз ҳамин рақамҳо бештар маълумот шавед. Мошинча мега чоткай дар дуруни шаҳр гаштага бо савдо муомилаш мега дар назди капоти мошин мешавад. Мошин полни худ объёмни кадаги аст, полни хатти бамперо ва спойлерш кадагамаш қоидавӣ кадаги аст солҳои 98-2000. خب کدامتون که میخرین دیگه معلوماتی پورشه از خودشون گیره سروشنای سودو میشود. شما دام اگر هم خیلی ماشین فروشی خونه زمین کوارتیر باشد دوستان عزیز مرا صورت معلومات در رقمای بالا بوده 20 روی کنین. ما در ویدیو آینده فروش رکلام میکنیم. فقط لایک بزنید فراموش نکنید نواری ما رو تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با چهارم ماشین فروشی. تنگنی مسافرکشی است. بعد که تنگنی سویتی مسافرکشی است که سالی برای 2007 سال سوزشفروش میگه گازی خالی объем موتورش یک لیتر коробкаш механикаи мошин میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. خب حجتای ماشین 5 ماه دیگه است دوستان عزیز. موتورش میگه پول میخواد میگه ای بلوک تو گالافکاش میگه همش میگه نو کردگی است که موتور پولی زبور میگه نو کرده میگه. سایستانی ماشین میگه سودا سوزشفروش بنزین گازی خالی است دوستان عزیز. خب نرخی ماشین 14000 است با معامله دارد و واریانت های علیش هم میشود و ماشین این حال قرار دارد در نوعیه دنغره. تنگری مسافرکش خب موتورش اکونومی گازی خالی 2007 سال در نوعیه دنغره 14000 است با معامله دارد. یکمش رقمای دستی اخیرش 01 است دوستان عزیز و دویمش رقمای 14 ایمو واتساپ هم دارد. هر رقمش رو کار میکنه اخیرانگیش 14 ایمو واتساپ دارم. маърамат вариантҳои алиши ҳам дорад ва сумаки 14000 муомила дорад. дӯстони азиз шумо дам агар ягон аппарати фурӯшӣ ягон техника гомул ягон хона замин квартира мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад маърамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои боло буда 20 дар рои кунед. мо дар видео оянда ҳамихел реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс аст. баъдон ки сечка объёмни классик беҳтарин сайстани соли барои 6-1998 است که سوزشفروش بنزین خالی объем мотор 1.8 объем دوستان عزیز мотор 1.8 объем коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. танировкаи мошин то 15 ноябр دوستان عزیز. мошин мегад ҳама ҷош мега 100%. ҳуҷҷатош не ки буд шудага мегад минус мекунем барои ҳуҷҷатош мегад сумша мегзаред так танировкаш суруғ дорад. номерош دوستان عزیز номерои беҳад зур аст ки қатиш падарка мекунем мега мошина номерош 10 ки қатиш мегад падарка аст. 2 электропакет дорад دوستان عزیز. خب нархи мошина мега 70 мегам бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар нояи восе. якумаш рақамҳои мегафон тоҷикистон дастии 36, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 36 WhatsApp дорад. рақамҳои тоҷикистон ва рақамҳои Россия ҳар душ кор мекунад ва инашда WhatsApp дорад. мошин баллон нав 4 дискаҳои рамашка люк электропакет кондитсионер ҳама намуд чира дорад. 70 мега мегем бо арзон ва номерош то назиб бо номеро намуд қариб хит нархошо қиматарак аст бо қатиш мегад падарка аст. танировка дорад қайдига ҳуҷҷатча мега пуруша минус мекунем. бензини холӣ маърамат дигар маълумотша гирем бо арзон ва савдои хубам мешавад. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. баъдон ки Toyota Camry 2 соли барои 6-2011 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объем мотораш 2.4 литр коробкаш автомата сайстани мошин мега чотка. мошин кожни салон кондитсионер дорад. монитори калон достони азиз задни камера дискаҳои Camry 5 мега достони азиз ва танировкаш мега то моҳи ноябр достони азиз. танировкаш то моҳи декабр ва ҳуҷҷатча мега то моҳи декабр суруғ дорад. 5 дискаҳои iCamry 5 мега ки инаш қариб ки ҳамин нархаш 5 росомо месабад аз ҳамин 4 диска. мошин хай кондитсионер электропакет ҳама намуд комфорт кожни салон кондитсионер ва ҳуҷҷат танировкаш ҳам суруғ дорад. нархи мошина мега 115 мега бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахта. парамои рақамҳои дастиҳо рақамҳои 10 аст. илтимос мега фақат харидории аниқ мега одамони коргара мегад беҳуда нороҳат накунед. одамоне ки сумшон тайёр аст мақсад конкрет намехар ҳавайо мегад тамос гира камтар мегад муомила мекунем. Camry хай намедонам японка ё ки Дубай не ки ранги японка тофтасон азиз бухтон маълумотча мегирем.
маромад кадомтон мехаред тамос гирин. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае баъдро ки Toyota Fielder ҳастае ки дар кузофи Caravan универсал соли 2006-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ объем моторашо мега 1.5 литр мега соҳибшона мехоҳи маълумотша пешкаш карда 1.5 литр. коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Танировкаи мошин мега 4 моҳи дига срок дорад. ҳуҷҷатша нафта 4 моҳ танировка, кондитсионер, электропакет, салон тозак, свети сиёҳ. 4 моҳ танировка. нархи мошина мега 75 та мегем камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Акя чанд арзон мекардагиша нагуфта балоншам содаста дутунад мошин дар Душанбе рақамошо мегаф. Якам хоҳиш кардага ки беҳуда мегад нороҳат накунад ки чанд сум мешава и хали не фақат мошина мега аз пеш омада бина мега баъд мақсад ки гав мезанем. нархи мошини 75 дар шаҳри Душанбе Toyota Fielder кадоми шуда мақбулай маромад занг занем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ. срочна мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexia ки соли 2006-1994 сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин мотори 1.6 литр коробка механикаи мошин мега ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошин мега таёнем хали мақсад ки чӣ хеле ки дар навод десен соза мега дӯстон азиз. хоб нархи мошин 10,000 сомон аст бо арзон мешавад ё ягон мақсад ки агар хоб Hyundai Starex боша мега алиш мекунем болош мега сум метем. агар Hyundai Starex соз боша болош мега сум метем. танҳо ба Hyundai Starex алиш мешава. сумаки 10,000 сомон аст бухай қачон муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. кадоми шумо ки Nexia арзонхар ки бошед ба шумо вариантҳои хуб тамос гирифта бештар маълумотша гирин. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошин ки ба шумо лозима ки мехарин дар комментара нависен. агар ки мо ёфтем ба шумо пешкаш наёфтем хай бо видеои ояндара ждат мекунем. лайк казанем фаромӯш накунед. дар фикрҳои худтон дар комментара нависен. агар ягон мошини фурӯшии хона замин ягон маҳсулот дошта бошем барои фурӯхтан барои реклама кардан мо дастрошни фурӯш мегузорем маромад рой кунем. наҳам мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014 мошинои советский ва мошинои молодежни ки бисёр дар комментара хоҳиш мекунанд. соли 2006-2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ объем мотори 1.7 литр коробкаш механикаи сайсияни мошин мегад чотка. мошинча мегад бел тоза мегад 4 та балон мегад пачка 4 диска фаро мегад ксенен сидел ёдтон азиз ай мерседес мегад дӯстон азиз мошин мегад умуман мегад газадаги нест мотор мегад соз коробка соз дӯстон азиз мошин мегад ай 0 мегад тайёр кардаги аст. бисёр чош мегад ай лада приора ва ай хечош мегад ай мерседесо мегад мондаги. нархи мошина мега 18 та мегем бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шарда пойтахт. рақамоша рақамои мегафон аст. кадоми шумо да ки маъқул ва лозим аст метавонем бештар маълумотои пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, якам гуфтаги аст ки мақсад ки беҳуда мега нороҳат накунем барои вақти мара вақти худтона мега нагирем. номеро транзит аст. мошин мега бисёр арзон мешавад барои ки расходш мега бисёр кардаги. хоб кадомтон агар суме ки наличка дошта бошед маромад тамос гирифта бештар маълумот гирем. фақат хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед гузорем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае баъдро ки дар кузофи седан светои шоколадни яъне ки хали мендал соли 2006-1993 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ мегад соҳибош моториш 1.6 литри простой коробка механикае мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои фасончаи престиж. хоб мошин соза мега яъне ки намехи косметически кор дорад яъне ки мошина полни худ я краска мекунед. агар одамоне ки накунанд агар дар ягон территорияи мисол ҳамин деҳаҳо деҳада қишлоқда бошад не ки метавонад ҳаракат гардандуни шаҳрда бошад хубаш краска мекунем. нархи мошин 15000 аст. бо агар ки харидор бошад муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. бардони азиз, акӣ намедонам мошин муки ягон расходам дошта бошад барои ки расходча гуфтагӣ нест не ки 15000 аст мега 93 сол рақамош мегафон дар шаҳри ваҳдат маромад занг занем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.